мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим аз ҷумла пешгирӣ ва кам кардани таъсири манфии об ин мутобиқшавии низомҳои табиӣ, иҷтимоӣ ва иқтисодиро ба шароити тағйирёбанда дар бар мегирад. Ин амал хеле зарур аст, зеро тағйирёбии иқлим масалан ҳодисаҳои обу ҳавои шадидро аз қабили обхезӣ ва хушксолӣ ки метавонанд ба инфрасохтор зарар оваранд, ба норасоии об оварда расонанд ва манбаъҳоро ифлос кунанд ки бевосита ба саломатии инсон ва иқтисодиёт таъсири манфӣ мерасонад. дар Тоҷикистон асосан дар пиряхҳо об ташаккул меёбад ва ба дарёҳои калони Амударё ва Сирдарё ҷорӣ мешавад. Аз он сабабе ки ҳарорати ҳаво аз назари олимон аз пушти ҳамин тағйирёбии иқлим баланд шудааст, обшавии пиряхҳо зиёд шудааст ва оқибати нохуш дорад, чунки пиряхҳо кам мешаванд ва оянда дастрасӣ ба обҳои ҳам полизию ҳам нӯшикӣ кам мешавад. ҷаласаи гурӯҳи корӣ оид ба мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим ба мавзӯи пешгирӣ ва бартараф кардани таъсири манфии об ба аҳолӣ ва иншооти иқтисодӣ бахшида шуд. дар он намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, раёсати захираҳои оби ҳавзаи минтақаи Сирдарё, лоиҳаи миллии идоракунии захираҳои об, шарикони рушд ва аъзоёни доимии гурӯҳи корӣ иштирок доштанд. мо имрӯз дар ин чорабинӣ коршиносони миллӣ, мутахассисоне ки оиди ин масъала кору фаъолият мебаранд ҷамъ овардем ва оиди таъсироти манфии ин офат, яъне ки тағйирёбии иқлим ба зироатҳои кишоварзӣ, ба заминҳои кишоварзӣ баҳсу мунозира кардем ва ба хулоса омадем ки дар оянда бо дастгирии бевоситаи шарикони рушд ки бевосита имрӯз дар ин ҷо иштирок доштанд, нақша чорабиниҳо тартиб диҳем ва аз рӯи нақша чорабиниҳое ки тартиб дода мешавад бо дастгирии шарикон барои рафъи камбудиҳое ки аз таъсири тағйирёбии иқлим ба амал меояд ба иҷро расонем. дар оғоз ҳисобот оид ба хулосаи ҷаласаи қаблии гурӯҳи корӣ оид ба тағйирёбии иқлим ва коҳиши хатари офатҳо, ҳадафҳо ва вазифаҳои гурӯҳи мазкур пешниҳод карда шуд. Сипас натиҷаҳои арзёбии ниҳоӣ оид ба сатҳи огоҳӣ аз масъалаҳои тағйирёбии иқлим, натиҷаҳои лоиҳа оид ба тағйирёбии иқлим ва устуворӣ дар Осиёи марказӣ, татбиқи технологияҳои беҳтарини сарфаи об бо парвариши зироатҳои аз ҷиҳати иқтисодӣ муфид дар кишоварзии обёришаванда ва лалмӣ дар зерҳавзаҳои Оқсу, Исфана ва Хоҷабақирғон муаррифӣ гардиданд. тавзеъ озода ниёз доштани иқлим бо ҳамаи ҷавонон, тамом мардами Тоҷикистон бояд ҳиссагузор бошем. خیلی که میده امروز جمهوری تاجیکستان از همه بحران‌های اقتصادی و سیاسی و دیگر برآمدند. امروز وقتی آن رسیده است که هر یک پارچه زمین خود را همچون گوهری که چشم خودمان با دستگیری یکدیگری با همکاری تشکیلات‌ها و جمعیت‌ها کرده آباد کنیم و آسودگی مردم را باز بهتر کنیم. ҷаласа бо ҳамкории лоиҳаи миллии идоракунии захираҳои об хелвет аст ки аз ҷониби ҳукумати Швейтсария маблағгузорӣ карда мешавад, сурат гирифта дар фарҷоми он байни иштирокчиён муҳокима, мубодилаи фикру андеша бобати мавзӯи ба миён гузошта баргузор гардид. Насими Абдуллозода, Музаффар Собиров барои барномаи иттилоотии ахбор.